бахшида ба муносибати 27-солагии Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон дар кохи фарҳанги шаҳраки Ғарм чорабинӣ баргузор гардид. Дар ин чорабинӣ намоядагони мақомоти маҳаллӣ, кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, ҷавонону донишҷӯён ва фаъолони ҷамъиятҳои шаҳраку деҳоти ноҳияаш ширкат доштанд. Дар ҳамоиш нутиқон зикр намуданд, ки аз қабули Бахномаи миллат Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон 27 сол сипарӣ шуда Тоҷикистонро чун кишвари ҳуқуқбунёду демократӣ, дунявӣ, низоми давлатдориаш иҷтимоӣ медонанд ва қонуни асосии кишвар бо назардошти меъёрҳои байналмилалӣ ва арзишҳои миллӣ таҳия ва аз тариқи райпурсӣ қабул шудааст. маҳз бо шарофати Конститутсияи кишвари азизамон ва сулҳу субот дар Тоҷикистони маҳбуб заминаҳои амалишавии барномаҳои стратегӣ аз қабили таъмини истиқлолияти энергетикӣ, амнияти озуқаворӣ, раҳоӣ аз бумбасти коммуникатсионӣ фароҳам омад. Бо дастгирии давлату ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон хоҷагии халқи ноҳияи Рашт солҳои соҳибистиқлолӣ ба пешравиҳои назаррас ноил шуда ҳамзамон барои бунёди муассисаҳои таълимӣ, тандурустӣ, фарҳангӣ, ташкили корхонаҳои истеҳсолӣ, афзоиши истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ, саноатӣ, дар маҷмӯъ дар рушду иҷтимоии иқтисодии кишвари азизамон заминаи воқеъ гузошта шуд. ин аст, ки ҳоло садҳо нафар ҷавонон дар муассисаҳои олӣ ва миёнаи касбӣ таҳсил дошта ҳуқуқи соҳиби маълумоту касб шудани ҳар як шаҳрвандони Тоҷикистон аз Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон сарчашма мегирад. Аз ҷумла дар солҳои соҳибистиқлолӣ бо дастур ва ҳидоятҳои пешвои миллат Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон донишкадаи омӯзгории Тоҷикистон дар ноҳияи Рашт бунёд шуда саҳми ин макони илму дониш дар омода кардани кадрҳои соҳибихтисос барои хоҷагии халқ хеле ҳам назаррас мебошад. бо шарофати ваҳдати миллӣ ва истиқлолияти давлатӣ дар ноҳияи Рашт ба истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон беш аз 240 иншооти таъйиноти гуногун бунёд гардида, дар раванди корҳои созандагӣ сохтмони даҳҳо иншооти хоҷагии халқ идома дорад, ки ҳамаи ин ободонӣ бо мақсади зиндагии шоистаи мардуми кишварамон равона шудааст. дар тӯли 30 соли соҳибистиқлолӣ Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон баръало собит сохт, ки ифодагари манфиатҳои мардум буда орзуву амали заҳматашонро инъикос менамояд. барои пойдории ҳамешагии сулҳу субот ва ваҳдати миллӣ нақши муҳим мебозад. дар охир ҳунармандон бо барномаи рангини худ хотири аҳли нишастро шод карданд.